ассалому алейкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Дӯстони азиз, имрӯз ман мехоҳам шуморо дар бораи тахфифи моҳи шарифи Рамазон дар магазини Макон хабардор кунам. Ин магазин дар бозори Корвон, саршавии бозори Корвон, парковка анамин такхонашда подвалашда анамин магазини Макон қарор дорад. Дар инҷа тахфифи моҳи шарифи Рамазон шуда гузаштестай то 21 апрел насияям ҳастай то 35% ҳамаи анамин нархҳо тахфиф шудагай. 35% арзон. Аз ин нархҳое ки ҳаст то 35% шумо метавонед ки ҳамин чизора арзонтар харидорӣ кунед. Ина марҳамат чи нархҳое ки ҳаст дар инҷа ҳамин нархҳо арзон мешаванд. бинед чӣ қадар техникаҳои зиёд доранд. Ҳамаи чи ҳаста. Чизе ки хоҳем, чӣ хеле гуфтум, ҳам насия мешава ва ҳам бо нархи анамхе аксиони бо нархи арзон то 35% арзон када метиҳанд. ҳам телевизор аст, ҳам мисол палисосу дигару дигар чизо ҳамаи чи ҳаст дар инҷа. нархоша ма гуфтагӣ будам дар дигар наворҳомон ва дар ин навор бошад ҳама хел шумода нишон метиҳам ки чӣ ҳаст чӣ нест. на телевизорҳо ҳама намудош ҳастай, ҳамаи размерош. ина духтаракое ки микроволновка присида бидед иҷада ҳастай. чӣ хеле гуфтум, аз анамин нархҳое ки ҳаст бисёр нархи хуб карда метиҳанд шумода. аз амин нархҳои будагӣ марҳамат духтарако дер накунен. бори дигар такрор мекунам, суруғаи ин магазин дар бозори Корвон, саршавии бозори Корвон, парковка, ҳамин подвалаш, парковкара подвалаш мебиёед. магазини Макон навистагиай. шумо дарёфт мекунед зуд. боварӣ дорам. рақамҳои савдогарам дар рӯи экран мемонам. касоне ки намефаҳманд, мисол намедонанд, намеёбанд ҷошуна, шумо метавонед занг занед. касоне ки дар дигар ҷо ҳастед, дар Русия ҳастед, марҳамат шумоям занг занед, интихоб кунед, сурат мепартоянд то на хучон доставка доранд. хулас ҳам насия ҳаст, ҳам бо анамхе нархи арзон аксия.